нодира ахмедова асосан ба ҳунари наққошӣ ва кундалсозӣ машғул мебошад. ин ҳунарро аз модар омӯхта дар рӯи асбобҳои рӯзгор ва тахтачаҳо мекашад. бояд гуфт ки мувофиқи тахмини олимон замони пайдоиши ин санъати нодир ба асри 15 рост меояд ки то имрӯз аз давлатҳои осиёи марказӣ танҳо дар кишварамон боқӣ мондааст. нодира ахмедова мегӯяд ки бештар кори ӯ фармоишӣ мебошад. ҳунарҳои дастии ӯ дар маконҳои сайёҳии водии ҳисор ба намоиш гузошта шудааст. солҳои зиёд аст ки ман бо яке аз ҳунарҳои миллии тоҷикон наққошӣ кундалсозӣ машғул мебошам. дар вақтҳои холигӣ бо ин ҳунар шуғл меварзам ва ба ин васила иқтисодиёти оиламонро каме ҳам бошад дастгирӣ менамоям. ин ҳунарро ман аз модарам омӯхтаам. мехоҳам ки дар оянда ҳунари худро ба дигарон низ омӯзонида ин ҳунарро дар ҷумҳурӣ ва берун аз он муаррифӣ намоям. зебоии кундал дар асоси бо ҳам пайвастани тимсолҳои мураккаб, омехтани шаклҳои табииву ҳандасӣ, бозии тахайюл бо рангҳо асос гирифта ҳар намунаи он ҳунари хондан ва дарк карданро талаб мекунад. нодира ахмедова мегӯяд ки барои тайёр кардани кундал бештар маводи пурқувват сементро истифода мебарад. баъд аз он рӯи онро бо маводи зарҳал ором медиҳад. ӯ ҳамеша дар намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳия ва пойтахт иштирок намуда аз тарафи мақомоти маҳаллӣ бо ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардонда шудааст. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати мо ба монанди нодирабону ҳунармандон зиёд ҳастанд. ба монанди гулдӯзӣ, нақшу нигор, кандакорӣ, гавҳорасозӣ, сандуқсозӣ, гилембофӣ, дуретгарӣ ҳастанд ки ҳамин хел ҳунармандон дар ҳудуди ҷамоати мо хеле зиёд мебошанд ки нақшу нигори нодираро мо дида истодаем ки ӯ ба нақшсозию кундалрезӣ машғул аст ки шогирдони зиёдро дорад. ӯ ба ҳамаи шогирдон ҳунари худро меомӯзад. чӣ хеле ки худашон гуфтанд аз модараш ин ҳунарро омӯхтааст ва бисёр хуб диққати одамро ҷалб мекунад. нодира ахмедова ҳангоми суҳбат мегӯяд ки равияҳои гуногуни иҷрои кундал имконият медиҳанд ҳаракати фавқулодаи он, забони гӯёи муқаддасот, равзанаҳои гуногуни диди эҷодӣ ва усулҳои мухталифи ҷараёни офариниш, тобишҳои анъанаву авангардро дар фарҳанги миллии Тоҷикистон мушоҳида мекунем. гузориши Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи Шаҳри Нав барои барномаи иттилоотии Навид.